ассалому алейкум тамошобинёни муҳтарам. барномаи иттилооти ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид ва Оишаи Саттор. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷӣ Сергей Лавров ва вазири мудофиа Сергей Шойгу ва муовини роҳбари маъмурияти президенти Федератсияи Россия Дмитрий Козакро ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор доранд ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот маҷмӯи васеъи масоили шарикии стратегияи Тоҷикистону Русия мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо масъалаҳои рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ аз ҷумла масоили нишастҳои сатҳи олӣ дар пешистодаи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанберо муҳокима карданд. дар вохӯрӣ ба ҳамаи ҷанбаҳои мубрами ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои низомӣ ва низомиву техникӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар рафти суҳбат вазъи ҷории низомиву сиёсии Афғонистон мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҷонибҳо қарор гирифт. дар ин зин оид ба вазъ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон мубодилаи афкор сурат гирифта барои пешгирии таҳдиду хатарҳо, идомаи робитаҳо дар сатҳҳои гуногун, ҳамчунин таҳкими ҳимояи сарҳадот зарур шумурда шуд. нимаи дуюми имрӯз президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаев бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим-Жомарт Токаевро сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд, мулоқот карданд. дар мулоқот масоили рушду густариши робитаҳои шарикиву стратегии ду кишвар ва мавзӯи мушкилоти минтақавию ҷаҳонӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Қазоқистонро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта аз сатҳи рушдкунандаи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон дар ҳама ҷанбаҳо изҳори қаноатмандӣ намуданд. ҷонибҳо ба масъалаи рушду тавсеяи ҳамкорӣ дар соҳаҳои иқтисодию тиҷоратӣ, саноат, кишоварзӣ, нақлиёту боркашонӣ, ҳарбӣ ва дигар бахшҳои барои ҳарду ҷониб судманд таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. зимни мулоқот ҳарду ҷониб барои таъсиси корхонаҳо ва марказҳои муштараки тақсимоти яккулух дар Тоҷикистон ва баргузории вохӯрии навбатии машваратӣ дар соли 2022 дар Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд. дар ҷараёни мулоқот зимни баррасии масоили амниятии минтақавӣ, вазъи сиёсию низомии Афғонистон, инчунин ҳолати мураккаб ва дар вартаи фоҷиаи гуманитарӣ қарор доштани мардуми ин кишвар муҳокима карда шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар мавқеи ягона ва устувори Тоҷикистонро нисбат ба ҳалли фарогири қазияи ин кишвар таъкид намуданд. имрӯз президенти ҷумҳурии Беларус муҳтарам Александр Лукашенко ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенкоро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз президенти ҷумҳурии Қирғизистон
Садир Жапаров низ бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаровро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Владимир Норов бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри Душанбе ташриф овард. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадрро намояндагони вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз ҷойнишини аввали сарвазири Муғулистон Саянбуянги Амар Сайхун бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф овард. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ҷойнишини аввали сарвазири Муғулистон Саянбуянги Амар Сайхунро намояндагони вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон истиқбол гирифтанд. Президенти Муғулистон Ухананген Хурелсух дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба таври маҷозӣ иштирок мекунад. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи муштараки шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯроҳои амнияти созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор гардид. гузориши Садриддини Сироҷиддин. дар кори ҷаласаи муштарак намояндагони баландпояи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ иштирок доштанд ва дар он тибқи рӯзнома вобаста ба масъалаҳои ҳарбӣ сиёсӣ, вазъ дар Осиёи Марказӣ, Аврупои Шарқӣ ва амнияти дастаҷамъии минтақаи Кавкази созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва фаъолияти байниҷаласавӣ мубодилаи афкор сурат гирифт. Сипас котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас дар бораи омодасозии лоиҳаи барномаи мақсадноки байнидавлатии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба таҳкими қитъаҳои сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва вазири корҳои хориҷии Арманистон Арарат Мирзаян оид ба самтҳои афзалиятноки фаъолият дар давраи раёсати созмони ҷумҳурии Арманистон маълумот дод. ҳайъатҳо лоиҳаи эъломияи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро ба мувофиқа расонида якчанд изҳорот, аз ҷумла изҳороти муштараки кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар бораи вазъи Афғонистон, дар бораи ҳамоҳангсозии кӯшишҳои муштарак дар соҳаи амнияти иттилоотӣ ва мубориза бо кибертерроризм, оид ба талошҳои дастаҷамъона барои ҳалли вазъиятҳои буҳронӣ дар Шарқи наздик ва Африқои Шимолӣ, инчунин оид ба тасдиқи уҳдадорӣ ба принсипҳои оинномаи Созмони Милали Муттаҳид ва таҳкими ҳамкорӣ барои таъмини риояи қатъии онҳоро ҳамоҳанг намуданд. аз рӯи натиҷаҳои ҷаласаи муштарак тақрибан 20 қарор қабул карда шуд. қарорҳои қабул гардида ба тавсияи ҳамкории кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба масъалаҳои амнияти биологӣ ва такмили системаи омодагии якҷояи кадрҳои ҳарбӣ барои қувваҳои мусаллаҳ нигаронида шуданд. дар ҷаласаи муштараки шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯроҳои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, инчунин қарори шӯрои амнияти дастаҷамъӣ дар бораи намояндаи махсуси дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оид ба масъалаҳои ҳифзи сулҳ қабул гардид. ба иҷрои пайдарпайи раёсати Тоҷикистон аз рӯи принсипҳои бародарӣ, давомнокӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми андешаи ҳар як кишвари узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баҳои баланд дода шуд. қарор қабул карда шуд ки ҷаласаҳои навбатии шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ нимаи аввали соли 2022 дар Арманистон баргузор шавад. дар охир нишасти матбуотӣ доир шуд ки дар он котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас доир ба масъалаҳои баррасишуда дар ҷаласа ба хабарнигорони дохил ва хориҷи мамлакат маълумоти муфассал дод.
ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати сиёсати хориҷии худ ки дар заминаи низоми дарҳои боз татбиқ мешавад тавонист на танҳо равобити судмандро бо давлатҳои хориҷ нигоҳ дорад, балки бо пайдо намудани равиши хоси дипломатияи худ ки бар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва эҳтироми арзишҳои умумибашарӣ асос ёфтааст, ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шавад. дар ин раванд ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи узвият дар созмону ташкилотҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ фаъолнокии худро дар ҳалли ин ё он масоил нишон медиҳад. яке аз чунин ташкилотҳо созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аст ки соли 2021 раисати он ба ҷумҳурии тоҷикистон вогузор аст. таърихи таъсис, ҳадаф ва доираи фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро Фахриддини Муҳаммадюсуф шарҳ медиҳад. веб-дипломатия ва иштироки фаъол дар заминаи ҳамоишҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ. дар шароити ташвишовари ҷаҳони муосир умумияти ҳадафу вазифаҳое ки дар назди давлатҳо пеш омад, зарурати рушду таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигариро дар пояи дӯстӣ, эътимод ва ҳамкории судманд аз ҷумла дар арзаи тиҷорату иқтисод, сармаягузорӣ ва иҷтимоиёт татбиқ сохт. ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ бояд гуфт ки дар заминаи умумияти ҳадафҳо ва мавқеъ устувор дар ҳалли масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ ҷумҳурии тоҷикистон яке аз кишварҳои фаъол шинохта шудааст, зеро сиёсати хориҷии тоҷикистон сиёсати санҷидашуда, прагматикӣ ва воқеъбинона буда, бо пазироии меъёрҳои эътирофшудаи байналмилалӣ, эҳтироми манфиатҳои шарикон, риояи қатъии манфиатҳои миллӣ дар тамоми фаъолияти дипломатӣ дар мадди аввал аст. бо дар назардошти ин, тоҷикистон бо иштироки фаъол дар чорабиниҳо ва машваратҳои ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ мавқеъи устувори худро дар ҳалли масъалаҳои марбут ба минтақа ва ҳамҷаҳон нишон медиҳад. инак созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ин ниҳод ташкилоти байналмилалии минтақавӣ мебошад ва дар заминаи аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аз 15 майи соли 1992 бо мақсади ба шароити муосири геополитикӣ мутобиқ кардани ин аҳднома ва имкониятҳои воқеии истифодаи нерӯҳо ва воситаҳои дифоии дастҷамъӣ таъсис дода шудааст. аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ 14 майи соли 2002 ба созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ табдил дода шуд. созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ созмони ҳарбию сиёсӣ буда хусусияти мудофиавӣ дорад ва барои ҳамроҳ шудани аъзои нав ки пайрави ҳадафҳо ва принсипҳои он мебошанд кушода аст. созмон дар асоси эҳтироми ҳатмии истиқлолият, иштироки ихтиёрӣ, баробарҳуқуқӣ ва уҳдадориҳои кишварҳои аъзо, дахолат накардан ба корҳои дохилие ки ба салоҳияти қонунгузории миллии кишварҳои аъзо вобаста аст, фаъолияти худро ба роҳ мондааст. тоҷикистон аз рӯзҳои аввали таъсиси ин аҳднома ва баъдтар ташаккули аҳднома ба созмони муташаккил ва фарогири минтақавӣ дар пешоҳангу саргаҳи мубориза бо хатарҳои ифротӣ қарор дошта, нақши он дар ташаккули ин аҳднома, дар ташаккули худи созмон хеле бориз аст. зеро тоҷикистон дар баробари он ки кишвари мустақил буда, дар баробари хатарҳои муосир ки аз Афғонистон бармеоянд истодагарӣ мекунад, ҳамзамон ҳамчун сарҳади ҷанубии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ маҳсуб шуда, ҳамчун як сипар дар рӯёрӯи хатарҳои муосир аз қабили терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, қочоқи аслиҳа ва маводи мухаддир қарор дорад. таҳкими сулҳ, амният, суботи байналмилалӣ ва минтақавӣ, ҳимояи истиқлолият, тамомияти арзӣ ва соҳибихтиёрии кишварҳои аъзо дар асоси дастҷамъӣ, ҳадафҳо ва принсипҳои асосии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ эътироф карда шудаанд. кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ мавқеи сиёсати хориҷии худро нисбат ба мушкилоти амнияти байналмилалию минтақавӣ мувофиқа ва ҳамоҳанг мекунанд ва пеш аз ҳама аз натиҷаҳои машваратӣ истифода мебаранд то саъю кӯшишҳои худро дар мубориза бар зидди терроризми байналмилалӣ, экстремизми динӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва психотропӣ, аслиҳа, ҷинояти муташаккилонаи фаромарзӣ, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва дигар таҳдидҳои амнияти давлатҳои аъзо муттаҳид месозанд. созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ метавонад бо кишварҳое ки аъзои ин созмон нестанд ҳамкориро ба роҳ монад ва бо созмонҳои байналмилалии байни ҳукуматӣ дар соҳаи амният робитаҳоро барқарор кунад. имрӯз дар доираи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ҷиҳати ба роҳ мондани ҳамкориҳо бо кумитаи зидди террористии шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид, созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо, созмони ҳамкории Шанхай, иттиҳоди давлатҳои мустақил, иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва созмони ҳамкории исломӣ тадбирҳои фаъол андешида мешаванд. бо мақсади муттаҳид ва ҳамоҳанг намудани кӯшишҳои давлатҳои аъзои созмон дар таҳким ва такмили ҳамкории бисёртарафа, рушди ҳамгироӣ ва ҳалли яклухти масъалаҳои самти ҳарбии иқтисодӣ ва ҳарби техникӣ дар доираи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ моҳи июни соли 2005 комиссия
комиссияи байнидавлатӣ оид ба ҳамкории ҳарбию иқтисодии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таъсис дода шуд. моҳи ноябри соли 2006 бошад ассамблеяи парлумонии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ташкил карда шудааст. дар иҷлосияи умумӣ ҷаласаҳои шӯрои ассамблея ва комиссияҳои доимии он ки дар як сол 2 маротиба баргузор мегарданд, масъалаҳои фаъолияти созмон, вазъият дар минтақаи масъулияти созмон, рафти иҷрои қарорҳои ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмон ва вазифаҳо оид ба таъминоти ҳуқуқии онҳоро муҳокима менамоянд. дар вазъи имрӯзаи байналмилалии мавҷудияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ омили муҳими субот ва амнияти сарҳадоти давлатҳои аъзо мебошад. фаъолияти доимӣ дар чоҳурчӯбаи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ имкон медиҳад ки робитаҳои байнидавлатии ҳарбию сиёсӣ ҷиҳати ташаккули низоми воқеан самараноки амнияти дастҷамъӣ ба сатҳи сифатан нав бароварда шавад, зеро мавқеи ягонаи кишварҳои аъзо нисбати вазъи ҷаҳони муосир, ибрози нигарониҳои умумӣ аз таҳдидҳои амнияти ҷаҳонӣ ва минтақавӣ пояи сиёсии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро ташкил медиҳанд. мавқеи тоҷикистон, нақши он дар раванди ташаккули созмон худ як инъикоси ташаккули тадриҷии аҳднома ба созмони муташаккили минтақавии ҷаҳонӣ мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаҳои иштироки худ дар фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аҳамияти афзалиятнок медиҳад. ҳамкорӣ дар доираи ин созмон ҷавобгӯи манфиатҳои миллии тоҷикистон аст ва он имкон медиҳад ки бар зидди терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва аслиҳа, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва умуман ба хотири таъмини амният ва субот дар тамоми минтақаи Аврупо ва Осиё ва инчунин ҳимояи тамомияти арзӣ ва истиқлолияти давлатҳои аъзо фаъолона тадбирҳои зарурӣ андешида шаванд. тоҷикистон манфиатдори он аст ки созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар амал ба омили муҳими таъмини амнияти ҷаҳонию минтақавӣ мубаддал гардад. ин ҳафта дар ҷумҳурии тоҷикистон вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор мегардад. айни замон охирон корҳои омодагӣ идома дорад ва нафароне ки бо мақсади иштирок дар ҷаласаҳои ин ду созмони бонуфуз ба тоҷикистон ташриф меоранд, аз беҳтарин шароит барои кору фаъолият ва фароғат баҳравар мешаванд. барои намояндагони воситаҳои ахбори омма, маркази матбуотии ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва сарони давлатҳои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ташкил карда шудааст. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. симои имрӯзаи шаҳри душанбе аз омодагии комили ҷумҳурии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд баргузор намудани вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ шаҳодат медиҳад. дар ҷаласаҳои ин ду созмони бонуфуз бо иштироки бевоситаи сарони кишварҳо, созмонҳо ва намояндагони ташкилотҳои байналмилалӣ муҳимтарин мавзӯъҳои минтақа ва ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор мегирад. барои дар сатҳи баланд гузарондани чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ омодагии комил гирифта шудааст. дар доираи баргузории ҷаласаи сарони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар шаҳри Душанбе доираи васеъи мавзӯъҳои минтақавию ҷаҳонӣ баррасӣ мегардад. тоҷикистон пеш аз ҳама тавонистааст ки ҳамин муносибатҳои ҳамҷаворӣ, ҳамсарҳадӣ ва фарҳангию тиҷоратӣ ин давлатҳоро ба ҳам наздик биёрад ва ҳамчун як давлати марказӣ робитаҳои онҳоро устувор созад, мустаҳкам созад ва дӯстии байни ин давлатҳо халқиятҳоро ба ҳам наздик биёрад. ҷаласаи дар шаҳри Душанбе баргузоршаванда ба 20-солагии фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай рост меояд ва дар ин муддат созмон ба платформаи муваффақи ҳамкории бисёрсоҳавӣ табдил ёфт. иштироки фаъоли ҷумҳурии тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ҳадафи таҳкими муносибатҳои неки ҳамсоягӣ, равобити боэътимод ва дӯстона дар байни давлатҳои аъзо ва нозири созмони мазкур, инчунин таъмини амнияту оромӣ ва рушди устувори иқтисодӣ дар минтақаро пайгирӣ мекунад. омадааст дар консепсияи сиёсати хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон. тоҷикистон яке аз таъсисдиҳандагони созмони ҳамкории Шанхай мебошад ва имсол раёсати ин созмони бонуфузро ба уҳда дорад. сиёсати созандаву сулҳҷӯёна ва иштироки фаъолона мавқеи тоҷикистонро чун давлати соҳиби истиқлол дар арсаи байналмилалӣ тадриҷан баланд мебардорад. пеш аз ҳама шаҳодат аз он медиҳад ки давлати тоҷикистон як давлати амн бо субот ва аз ҷиҳати иқтисодӣ рушдкарда ва мардуми бо фарҳанг ва инсондӯст ва инсонпарваранд ки бо ҳамин муҳаббати инсонгароишон тавонистааст ки давлатҳои минтақаро ба ҳам биёрад.
рӯзҳои 16 ва 17 сентябр дар тоҷикистон якбора ду ҷаласаи сатҳи баланд вохӯрии сарони кишварҳои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва созмони ҳамкории шанхай баргузор мегардад. барои инъикоси ҷаласаҳо дар доираи ин созмон ба тоҷикистон аллакай намояндагони расонаҳои хабарӣ ташриф овардаанд. тоҷикистон дар сархати бонуфузтарин расонаҳои дунё қарор мегирад. вохӯрии сарони кишварҳои созмони ҳамкории шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аз ҷониби ҳудуди 500 нафар намояндагони воситаҳои ахбори омма инъикос карда мешавад. барои журналистон дар китобхонаи миллӣ шароити замонавӣ фароҳам оварда шудааст. рафти баргузории ҷаласа тавассути монитор намоиш дода мешавад ва журналистон иттилои саривақтиро дарёфт ва ба ҷомеаи ҷаҳон мерасонанд. дар маҷмӯъ намояндагони воситаҳои ахбори омма аз беҳтарин шароит барои иҷрои рисолати касбӣ баҳравар мешаванд. хизматрасониҳо баъди омӯзиши таҷрибаи пешрафта ба таври такрорнашаванда ба роҳ монда шудааст. имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон барои 700 нафар кормандони воситаҳои ахбори омма шароити хуби корӣ, компютерҳои нав ва ба интернети суръаташ баланд пайваст шудааст. ман ба эҳтимоми комил гуфта метавонам ки ин ҷонибёрии бонуфуз бори дигар шуҳрату шаҳомати давлатдории тоҷикон ва тоҷикистони азизи моро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. баъди ба даст овардани истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар таъсис ёфтани созмонҳои гуногун ки ҳадафи онҳо таҳкими сулҳ ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд мебошад, нақши асосӣ гузоштааст. ин бошад ба обрӯи тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ нуфузи бештар зам мекунад. тоҷикистон мизбони ҳамин гуна ташкилоти бонуфузи байналхалқист ки дар он чорабиниҳои гуногуни ҷаҳони масъалаҳои гуногуни глобалии ҷаҳон ҳал карданиянд. тоҷикистон чун давлати соҳиби истиқлол ва узви комил ҳуқуқ дар тасмимгириҳои асосии созмони ҳамкории шанхай ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ нақши муҳим дорад. ҷаласаҳое ки дар шаҳри душанбе баргузор мегардад tasmimҳои ояндаро дар ҳамоҳангӣ барои пешбурди фаъолият ва бартараф намудани мушкилоти имрӯзаи сайёра мушаххас мекунад. дар шаҳри душанбе форуми соҳибкорони ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ баргузор гардид. иштирокчиён вобаста ба имкониятҳои сармоягузорӣ, рушди ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ изҳори ҳавасмандӣ карданд. гузориши Бобукалон Аминзода ва Баҳодури Қурбон. фазои мусоиди сармоягузорӣ, имконияти ташкил ва ба роҳ мондани фаъолияти густурдаи истеҳсолӣ ва дастгирии соҳибкорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон натиҷа медиҳад. ин аст ки сол то сол робитаҳои тиҷоратии ҷумҳурӣ бо дигар кишварҳо басте мегардад. боз як имконияти фарроғ барои соҳибкорону сармоягузорон дар ҷумҳурии тоҷикистон фароҳам омад. дар шаҳри душанбе форуми соҳибкорони ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ баргузор гардид. дар форуми мазкур ки дурнамои он равобити дуҷонибаи бисёрҷониба ва ҳамгироии кишварҳо ба сатҳи сифата нав мерасонад, роҳбарияти палати савдо ва саноати ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия, намояндагони вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии тоҷикистон, соҳибкорон ва сармоягузорони тоҷикистону россия иштирок ва гуфтушунӣ намуданд. ин чорабинӣ дар доираи иҷрои мувофиқҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва президенти федератсияи россия Владимир Путин баргузор шуд. У нас был непростой год, ну как для всего мира. соли 2020 вобаста ба бемории COVID-19 на танҳо барои Тоҷикистону Россия, балки барои ҳамаи ҷаҳон соли душвор буд. Вале бо вуҷуди ин сатҳи ҳамкории иқтисодии мо дар ҳудуди 15% таъмин гардид. Нимсолаи аввал ин нишон дод ба беш аз 40% баробар шуд ки баттар рушди ҳамкориҳоро таъмин менамояд. соли равон аз ҷониби Тоҷикистон 119 лоиҳаи маблағгузорӣ дар соҳаҳои гуногун пешниҳод карда шуд. албатта баргузории ин чорабинӣ барои тақвияти минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод мусоидат менамояд. ҳайати соҳибкорони мо хеле зиёданд ва қариб аз ҳамаи минтақаҳои федератсияи россия мебошанд. натиҷаҳо назаррасанд ва умедворем ки дар оянда бо татбиқи лоиҳаҳои нави сармоягузорӣ ҳамкориро ба сатҳи сифатан нав мебарорем. мақсад аз роҳандозии чунин як чорабинии сатҳи баланд бо фарогирии доираи васеъ сармоягузорони соҳибкорони ҳарду давлат, албатта муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва соҳибкорони россия мебошад. мустаҳкам ва тақвият бахшидани ҳамкориҳо дар самти тиҷорат, ҷустуҷӯ ва пайдо намудани шарикони нав, табодули таҷриба ва истифодаи самарабахши имконоти мавҷуда аз масъалаҳои асосии бизнес форум буд. федератсияи россия яке аз шарикони асосии тиҷоратии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва қисми зиёди албатта ин гардиши савдоро
یعنی واردات مال و محصولات از فدراسیای روسیه تشکیل می‌دهد. تشکیل چنین گونه البته چرابینی‌ها این البته تأسیس کارخانه‌های مشترک و رشد دادن صادرات مال و محصولات وطنی با بازار فدراسیای روسیه به حساب می رود و ما در دایره آن گفتگوهایی که امروز با جانب فدراسیای روسیه گزارنده شدیم ما محض البته به این نقطه ها دقت شریکان خود را از فدراسیای روسیه جلب نموده شدیم. می‌تونیم ما البته قید نموده شدیم که اگر ما 5 سال اخیر رو در نظر گیریم اگر در 5 سال اخیر کارخانه‌های زیادی استحصالی کارخانه‌های مشترک با دیگر دولت‌ها البته تأسیس داده شده‌اند و ما مخصوص قید نموده شدیم که حال و نیز البته وقت است که شرکت‌های فدراسیای روسیه که اقتدار کلان دارند امروز از شرایط امکانیت‌هایی که امروز در ما فراهم آورده شده است از آن استفاده برند. وسعت دادن همکاری اقتصادی و هوسمندی همه‌جانبه را صاحبکاران هم تاجیکستان هم روسیه جانبداری می‌کنند. همکاری در سمت اقتصاد مثبت، هدف‌های دوجانبه در سمت بهداشت و فراهم گردیدن شرایط ارزنده در ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق ثمره‌بخش و گردش مال و محصولات میان دولت‌ها نظررس ارزیابی شد. ذخیره انرژتیک و طبیعی استحصال و کارکرد محصولات صنعتی، کشاورزی، سیاحی، کوهنوردی و دیگر مسائل‌ها در جریان بیزنس فروم پورا تجسم یافت. در فرجام بیزنس فروم بین جمهوری تاجیکستان و فدراسیای روسیه سازش‌نامه‌های گوناگون به امضا رسید. بابکان امیرزاده، بهادر قربان، بهادر حسن‌زاده، اخبار. мавзӯи дигар бо иқдоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нашри китоби тоҷикон ва ба ҳар як оила тақдим намудани онро аҳли ҷомеаи вилояти суғ иқдоми саривақтӣ арзёбӣ мекунанд. ин тадбир ба бедорию худшиносии миллӣ дар замири ҳар як сокини кишвар мусоидат менамояд. имрӯз ин асари гаронмояи таърихи халқи тоҷик баъди нашри босифат аз ҷониби намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ноҳияи ҷаббор расулов оварда ба ҳар як оила тақдим карда шуд. гузориши маҳмуд аҳмадзода ва илёси бобоҷон. китоби тоҷикон ки дар асоси тадқиқоти бунёдӣ ва фарогирандии таърихи халқҳои осиёи марказӣ аз ҷумла тоҷикон дар асоси фактҳои раднашавандаи таърихӣ навишта шудааст, санади муҳими худшиносӣ ва таърихи кӯҳан доштани халқи тоҷикро бозгӯ мекунад. барои шинохти бештар доштани оилаҳо ҷавонон аз гузаштаи худ боло бардоштани худшиносии миллӣ бо ташаббус ва сарпарастии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нашри нави осори мондагори тоҷикон ба роҳ монда шуда баҳри дастрасӣ ба ҳар оила имрӯз намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ноҳияи ҷаббор расулови вилояти суғ ба оилаҳо тақдим доштанд. китоби тоҷикон ки ба ноҳияи ҷаббор расулов дастрас карда шуд 23960 нусхаро ташкил медиҳад ва тақдими ин асари мондагор ба ҳар оила аз тарафи намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва масъулини ҷамоати деҳот дар маҳаллаҳо ба роҳ монда шудааст. имрӯз дар ноҳияи ҷаббор расулов мардуми шарафманди ноҳия با شکرگزاری از فضای سیاست خردمندانه پیشوایی معظم ملت کتاب تاجیکان را قبول نموده ایستادند. از این کتاب علامه باباجان غفورов بهره‌مند شده تاریخ ملت خود را از خود می نمایند و خوبتر و بهتر از تاریخ خود آگاه شده به آینده قدم‌های استوارانه خواهند گذاشت. дар рӯзи аввали расонидани осори таърихӣ ба ноҳияи ҷаббор расулов ва тақдим ба оилаҳо ҳамзамон ба собиқадорони меҳнат, аҳли фарҳангу ҳунар, адибон ки имрӯз бознишастаанд бевосита ба манзилҳои истиқоматиашон расонида шуд ва зимни дастрас намудани китоби тоҷикон собиқадорон зикр доштанд ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳ мондани нашри нави китоби тоҷикон ва ба ҳар оила тақдим намудани он баҳри омӯзиш ҳар насли ҷомеа аз таърихи кӯҳани халқи хеш огоҳӣ бештар пайдо менамояд ки ин дар боло бардоштани худшиносию худогоҳӣ, ғуруру ифтихори миллӣ ва тарбияи насли боғуруру идомадиҳандии корнамоиҳои гузаштагон сарҷамъии халқи кишвар мусоидат менамояд. باباجان غفورов زیاده از 2000 سرچشمه های تاریخی را استفاده نموده است که از مکملیت از بسیار هم جذابیت این کتاب دلالت می‌دهد. خب پیشوای معظم ملت هم بیهوده نیست که این کتاب را به هر یک عائله تاجیک تقسیم نموده ایستادند که زیرا هر یک
oila tojik boyad donad ki tarixi onha chiguna budand. شاهسر بیزوال اکادمیک باباجان غفورов کتاب تاجیکان در دوره دشوار تاریخی برخورد منفعت‌ها در اساس آموزش وسیع سرچشمه‌های تاریخی تحقیقات علمی تالیف و نشر گردیده است که محصول کار 30 ساله این عالم زبردست به حساب می‌رود. کتاب تاجیکان که سند ردنشونده تاریخ کهن خلق تاجیک را بازگو کرده برای خودشناسی و خودآگاهی تاجیکان تکان جدی بخشید از طرف معروفترین متخصصان تمدن خلق‌های شرق از جمله آسیای مرکزی اعتراف و سزاوار ارزیابی گردیده است و ساکنان ناحیه جبار رسولوف اقدام نیک راهبر دولت در دسترسی هر عائله به کتاب تاجیکان را گرامی داشت کار و پیکار خدمت‌های فرزندان برومند کشور بهر سرجمی آسایشتگی ارزیابی می‌نمایند. کتاب تاجیکان تمام خلقیت آسیای میانه را در بر گرفته است که تقسیم کردن این کتاب به هر یک عائله برای تربیت کردن جوانان خصوصا خوانندگان را در روحیه وطن دوستی وطن پروری برای آموزگاران خیلی یاری کلان میرساند. دانستن تاریخ برای هر یک فرد تاجیک این مهم می باشد و ضرور می باشد که این کتاب را ما امید داریم که هر یک تاجیکستانی هر یک عائله میگرند مطالعه میکند و با فرزندان خود این را محاکمه میکند و این کتاب عصرهای آینده خدمت میکند. ساکنان ناحیه جبار رسولوف نیز با تقدیم شدن نزدیک 24000 نسخه کتاب تاجیکان به هر عائله ناحیه امید بر آن دارند که نسل امروز و آینده کشور با مطالعه و بهره گرفتن از این آثار گرانمایه نه تنها از تاریخ کهن گذشتگان خود به پررگی آگاهی می‌یابد بلکه سبق از تاریخ گرفته با متحدی مهنت دوستی سرجمی و فضای صلح و ثبات در پیشرفت کشور سهمگذار خواهند بود. محمود احمدزاده الیاس باباجان ناحیه جبار رسولوف برای برنامه اخبار. امروز در دهه شفق جماعت دهات زینب‌آباد ناحیه رودکی مرکز سلامتی به استفاده داده شد. انشاءات طبی با دستگاه و تجهیزات زمانوی مجهز کرده شده شرایط مساعد تشخیص و طبابت در آن موجود است. گزارش خبرنگارانمان. در دوره آمادگی‌ها به جشن 30 سالگی استقلال دولتی و تطبیق هدف‌های صلحی رشد دهات سیاحی و هنری مردمی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه رودکی تدبیرهای ضروری را جهت رشد ساحه تندرستی عملی نموده نتیجه ها در این سمت نظر هستند. در دهه شفق جماعت دهات زینب‌آباد ناحیه رودکی با مقصد بازم بهتر شدن صفت خدمت‌رسانی طبی و بیماران با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه از جانب صاحبکار محلی مرکز سلامتی و سالمگردانی خیر شفا با استفاده داده شد که طبیبان سری وقت به اهالی خدمت بلند طبی میرسانند. مرکز سلامتی از چند شعبه عبارت میباشد که بیماران با تشخیص و طبابت فرا گرفته میشوند. چند قدر که ساحه خدمت‌رسانی زیاد باشد همان قدر مردم ما سالم میگردد. از اهل سالم نسل سالم به حیات میبیاد. نسل سالم در آینده عالم، اختراعکار، سیاستمدار، ساختمانچی در همه ساحه فرزندان متخصص خوب داده میتواند. مقصد ما همین که ملت ما سالم باشد. از این دستگیری پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان طبیبان روح بلند گردیده آنها با حس بلند به مردم این منطقه خدمت صافدلانه خواهند کرد. در مجموع با دسترسی دستگاه‌های معاصر و زمانوی و جلب متخصصان کسبی در مرکز سلامتی صفت خدمت‌رسانی طبی به اهالی در سطح ضروری انجام می‌یابد. باباکان امیرزاده، فیروز موسی، اخبار. مرکز سرطانشناسی ولایت مختار کوهستان بدخشان هنوز در سال 1989 بنیاد یافته در طبابت مریضان گرفتاری این بیماری سهم مناسب دارد. در دوران صاحب استقلالی مملکت مرکز از تعمیر برآورده شده با وارد گردیدن تجهیزات معاصر طبی شرایط کاری بهتر گردید. حکومت جمهوری تاجیکستان جهت بهتر نمودن خدمت‌رسانی طبی به اهالی ولایت مختار کوهستان بدخشان چاره‌های عملی روی کار آورده مؤسسه‌های طبابتی با تکنیک معاصر تامین کرده شده ایستادند. مرکز سرطانشناسی ولایت مختار کوهستان بدخشان در زمان استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به دستاوردهای نظررس نائل گردید. برای عمیق معاین کردن بیماری سرطان مردم به جمهوری و خارج کشور سفر نموده مبلغ‌های زیادی را مصرف می‌نمودند. امروزها باعث سرفرازی است که بعد از به دست آوردن استقلالیت دولتی و سیاست پیشگرفته سرور دولت پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان مقام و منزلت طبیبان در جامعه در سطح ضروری قرار داشته
соҳаи тандурустӣ дар тамоми самтҳо бесобиқа рушд ёфтааст ва дараҷаи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии кишвар боз ҳам баланд бардошта шуд. сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар маркази саратоншиносии вилоят солҳасол беҳтар гардида барои табобат шароити муосири тиббӣ баро гузошта шудааст. бо таъмин гардидани як қатор таҷҳизотҳои замонавии тиббӣ сокинон имконият пайдо намуданд барои ҳаниқ муҳайян намудани бемории саратон ва табобати он ба ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар нарафта дар вилоят ба табобат фаро гирифта мешаванд. маркази саратоншиносӣ аввалин шуда ташхиси муосири тиббӣ трепан биопсияи ғадуди ширӣ ва омосҳои бофтаҳои мулоимро роҳандозӣ намуд ва албатта ин ба фаъолияти мо такони ҷиддӣ бахшид. имрӯзҳо маркази саратоншиносии вилоят ҷарроҳии васеъи радикалӣ ва инчунин табобати кимиёвии муосирро дар худи марказ роҳандозӣ намудааст. айни замон дар худи марказ 4 озмоишгоҳи замонавии клиникӣ, серологӣ, биокимиёвӣ ва ситологӣ фаъолият намуда ҳамаи мутахассисон аз бахши такмили ихтисос гузашта хизмати тиббии худро ба мардум расонида истодаанд. айни ҳол дар худи марказ ташхиси босифати бемориҳои занона, ғадуди ширӣ ва сипаршакли узвҳои меъдаву рӯда баромонда шудааст. дар 8 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 500 бемор аз ташхиси ултрасадо гузашта, аз 37 нафар бемор касалии саратон дар марҳилаи пешин ошкор шуд ки ин сифати табобатро боз ҳам беҳтар гардонд. кормандони ин марказ минбаъд ҳам хизмати софдилона ва одоби баланди муоширатро шиъори ҳаррӯзаи хеш эълон намуда, тамому саводи дониш ва малакаи касбиро баҳри солимгардонии аҳолӣ сафарбар хоҳанд кард. беҳтар намудани шароити табобати беморон таъмини марказ бо таҷҳизоти муосири тиббӣ табибонро водор менамояд, то сатҳи хизматрасониро баланд бардошта дар беҳдошти сеҳатии мардум саҳми муносиб гузоранд. идомаи ахбор. хоҷагидорони ноҳияи рашт ба боғдорӣ ки бахши сердаромади кишоварзӣ мебошад таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. бо истифода аз таҷрибаҳои пешқадам боғдорон тавонистанд дар баробари боғҳои анъанавӣ масоҳати боғҳои интенсивиро ба маротиб бештар намоянд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт. дар ноҳияи рашт зиёда 3000 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият дошта, саҳмдорон ҳамасола аз заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровон истеҳсол мекунанд. самти фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ асосан боғдорӣ, ниҳолпарварӣ, картошкакорӣ, ғаллакорӣ ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро дар бар мегирад. аз ҷумла соли гузашта ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 447 миллион сомониро ташкил намуда, афзоиши маҳсулот ҳамасола ба назар мерасад ки дар ин ҷода саҳми хоҷагиҳои деҳқонӣ бештар мебошад. ин аст ки истифодаи оқилонаву самараноки ҳар як ваҷаб замин дар шароити ноҳияи рашт боиси пешрафти иқтисодӣ ва баландбардоштани зисту зиндагонии ҳар як хонавода ба шумор меравад, зеро ягона манбаи даромади мардум асосан аз кишоварзӣ мебошад. аз ҳама беш дар шароити ноҳияи рашт деҳқонон аз боғдорӣ даромади зиёда мегиранд, зеро шароити маҳал асосан барои рушди соҳа хеле ҳам созгор буда, талабот ба себунок, мурӯд, бодом ва дигар навъҳои меваҳои хушсифат хеле ҳам зиёд мебошад. солҳо боз аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии наимӣ аз майдони боғу заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро истеҳсол мекунанд. мо аллакай аз майдони боғот аз себои пешпазак ва нок ба бозорҳои шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон 10 тонн меваи хушсифат ирсол намудем ва майдони боғоти мо бисёр ҳосилаш имсол хуб аст ва боварӣ дорем ки зиёда аз 100 тонн меваи хушсифат ба даст меорем. дар боғи хоҷагии деҳқонӣ ки дар шафати шоҳроҳи мошингарди байналмилалӣ ҷойгир мебошад, даҳо намуди дарахтони мевадиҳанда мавҷуд буда. бо мусоид омадани боду ҳаво ва нигоҳубини ниҳолон аҳли заҳмати хоҷагӣ ҳосили фаровон истеҳсол хоҳанд кард, зеро соли ҷорӣ дар қиёс ба соли гузашта истеҳсоли мева боз ҳам бештар ба назар мерасад.
شرایط محل و زمین‌های موجوده برای رشد ساحه باغداری امکانیت‌های زیادی داشته. اهل زحمت خواجگی جدوجهد دارد تا دوره به دوره میدان باغ‌های زمانوی را از حساب زمین‌های بیکار خوابیده زیاد کرده در تامین بازارهای کشورمان با میوه‌های خوشصفت استحصال خودی سهم ارزنده گذارند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. соҳаи маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мадди аввал қарор дорад. натиҷа ин аст ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида мактабҳои мавҷуда таъмиру навсозӣ карда шуданд. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи муъминобод гузориш медиҳад. бо дастгирӣ ва маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи ислоҳоти соҳаи маориф дар амал татбиқ карда сатҳи таълиму тарбия ва донишомӯзии хонандагон беҳтар мегардад. ин гуфтаҳоро дар мисоли муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи муъминобод эҳсос кардан мумкин аст. тавре зимни суҳбат мудири шуъбаи маорифи ноҳияи муъминобод саи муҳаммад иброҳимов иброз намуд, давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бо мақсади баланд бардоштани савияи дониши хонандагон ва аз байн бурдани мушкилоти ҷойи нишаст дар ноҳия 16 муассисаҳои таълимӣ бунёду навсозӣ карда шуд. муассисаи ибтидоии рақами 24 ки бинои асосӣ надошт дар як манзили иstiqomатӣ муваққатан фаъолият мекард. соҳиби бинои нав гардида ба мактаби таҳсилоти асосӣ табдил дода шуд. бинои мазкур бо дастгирии агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва соҳибкор раҷабалӣ раҷабов бунёд карда шудааст. сокинон аз дастгириҳои давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи маориф изҳори қаноатмандӣ менамоянд. боиси ифтихор аст ки дар ин ҷашни 30-солагии истиқлолият мо боз як соҳиби як муассисаи пуршукӯҳу зебо гаштем. хонандагони мо ба орзуи деринаи худ расиданд. дуруст баромадани таълиму тарбия аз бисёр ҷиҳат ба тайёр кардани ҷавонони бомаърифат мусоидат мекунад, чунки онҳо минбаъд метавонанд бо дониш, маҳорат ва малакаи худ барои рушду тараққиёти тоҷикистони азиз хизмат кунанд. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи муъминободи вилояти хатлон барои барномаи ахбор. чанд лаҳза қабл аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба мо хабар доданд ки дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо президенти ҷумҳурии беларус муҳтарам александр лукашенко ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъӣ созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай ба тоҷикистон ташриф оварданд, мулоқот карданд. дар рафти мулоқоти самимӣ масъалаҳои ҳамкории дуҷонибаи тоҷикистону беларус ва мушкилоти минтақавию байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар оғози мулоқот таъкид доштанд ки мардумони тоҷикистону беларусро анъанаҳои деринаи дӯстӣ ва эҳтироми якдигар ба ҳам мепайвандад ва бо шарофати талошҳои муштараки мо муносибатҳои ҳамкорӣ байни кишварҳо дар солҳои охир ба сатҳи сифатан нав баромад. ҷонибҳо зимни вохӯрӣ оид ба ҳолат ва дурнамои робитаҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, кишоварзӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва ҳамкории байни минтақаҳо табодули андеша карданд. барои тавсеяи муносибатҳо фаъолгардонии кори комиссияи байниҳукуматии тоҷикистону беларус оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ зарур шумурда шуд. зимни баррасии масъалаҳои ҳамкории кишварҳо дар арсаи байналмилалӣ ба мушкилоти сиёсию низомии афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии ахбор. хайр, саломату сарбаланд бошед.